Алейкум, бародаро. Я бародар гуфт, айфон камера ки, айфон 7 яка, айфон 7 яка ҷон, нархиш 750 сомон. Айфон 7, не, айфон 8, айфон 8, нархиш 900 сомон. Ина, бародаро, телефони айфон фтин камера ки, айфон нешам, айфон 7, ишам 750 сом. Ина, бародаро, тамошо кунед. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Симонай. Айфонои гизала гизала овардаген. Айфон 13 Pro Max 1100 сомон. Ина, 13 Pro Max, сурат сеугайзаги, се камера дора, 1100 сомон. Ина, бародаро, тамошо кунед. Не, айфон 15 аксия кагем, сурат сеугайзаги, се камера дора, аксия кагем, 800 сомон. Ина, дараш андроид. Ина, вообще хич намекунӣ, хе меқапи барои вуйма чӣ хеле хе чала дошта бошӣ, бу меқапиш зурайда. Барои вуйма чӣ хеле хеле меқапи зурайда, идгардагда бу барои показуха. Ина, копия люксан, дуюм сортан, 800 сомон аксия кагем то ида. Бардоро, бина, марҳамат. Неш 15 Pro Max тоза, ира вообще бузури чера би, вообще хич намекина, 1600 сомонаи, тоза, ранги оригинал, iPhone 15 Pro Max сарш iPhone. Ина, бародарҷоно, аксия кагем то ида, бина, марҳамат. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Симонай. Кадомтон, бародар, дар хонатон Реалми дорем, Техно дорем, Ҷинго дорем, биёрем битем, болои сумтен алишида ай пеш гам мезанам, бародар. Ина, марҳамат.